номзади илмҳои геология ва минералогия дорандаи ҷоизаи академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон байни ҷавонон дар илмҳои дақиқ Илҳомҷон Оимуҳаммадзода муаллифи зиёда аз 70 мақолаи илмӣ мебошад, ки бештар аз 10 он дар рӯзномаву маҷаллаҳои машҳури ҷаҳонӣ рӯйчоп омадаанду мавриди таваҷҷӯҳи хонандагони зиёде гардидааст. мақолае ки мо чоп кардем, олимоне ки машғул ҳастанд ба ҳамин самт онҳо васеъ истифода мебаранд. зиёда аз 10 мақолаи вобаста ба омӯзиши конҳои аметист. боз зиёда аз 40 мақолаи дигар ин дар самти геологияи регионалӣ ба таб расонидагӣ ҳастем, дар самти омӯзиши масалан ҳолати геологӣ, яъне ки тектоника, ҳаракатҳои навин, яъне ки омӯзиши қаъри замин, бурдани корҳои геофизикӣ. ин мақолаҳо бояд қайд кард ки дар маҷаллаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ба таб расидааст, ба монанди маҷаллаи тектоника, маҷаллаи геофизика, маҷаллаи геология ба таб расидааст. ин корҳо ҳама корҳои муштарак аст ки мо тӯли саргарда соли 2006 ба таб расонидаем, ки бояд гӯям ки ҳар сол ҳамун натиҷаҳои корҳое ки мо мекунем як ё ду мақолааш ба таб мерасад. мақолаҳои илмии ин олими ҷавон дар мавзӯъҳои омӯзиши захираҳои канданиҳои фоиданоки Тоҷикистони марказӣ, коркарди меъёрҳои минералогӣ, геохимиявӣ, литологӣ, сохторӣ ва истифодаи онҳо дар рафти гузарондани аксбардории геологӣ, ҷустуҷӯ ва инкишофи конҳои канданиҳои фоиданок нигаронида шудааст. коршиносон мавзӯъҳои ёдшударо барои соҳаи геологияи кишвар муҳим арзёбӣ мекунанд. корҳои илмии тадқиқотии ман саркардаи солҳои 1999 ин вобаста буд ба омӯзиши конҳои аметисти Тоҷикистони марказӣ. дар рафти гузарондани корҳои илмии тадқиқотӣ бештар равона карда шуда буд баҳри омӯзиши минералогия, термобарогеохимия ва усулҳои пайдошавии конҳои аметисти Тоҷикистони марказӣ, дар мисоли конҳои аметисти Селбур, Кавфара, Таги Камар ва як қатор дигар конҳо. ва бояд қайд кард ки омӯзиши ин корҳо муддати 5 солро дар бар гирифта буд, ки дар натиҷа зиёда аз 40 мақолаҳои илмии тадқиқотӣ ба таб расонида шуд, чӣ дар маҷаллаҳои дохилӣ ва чӣ дар маҷаллаҳои хориҷи дуру наздик ба таб расонидам дар доираи омӯзиши конҳои аметисти Тоҷикистони марказӣ. ва бояд қайд кард ки дар вобастагӣ ба омӯзиши конҳои аметист ҳозир машғул ҳастам ба омӯзиши конҳои аметисти Тоҷикистони шимолӣ ва Бадахшони кӯҳӣ. ҳамаи намунаҳо ҷамъоварӣ шудаанд ва бештари намунаҳо барои муайян кардани хосиятҳои физикию химиявӣ дар лабораторияҳои пешрафтаи ҷумҳурии мардумии Чин, яъне ки дар лабораторияи институти омӯзиши пуштакӯи Тибети Академияи илмҳои Хитой дар онҷо ташхис гузарондем, яъне ки ташхиси таркиби элементӣ, ташхиси термобарогеохимиявӣ, ки бисёр ташхисҳои нозук ҳастанд, дар онҷо ба анҷом расонидем. яъне ки вобаста ба ҳамун мукаммал омӯхтани ҳамин намуди маъдан, яъне ки маъдани аметист. ин аметист гуфта ин санги маъдании қиматбаҳои дараҷаи 4 дохил мешавад. кор кардан ба минералҳо ё ки ҷинсҳои кӯҳӣ бе таҳлили химиявӣ ин тамоман ғайриимкон аст. як хулоса ё ки як фарзияи гуфтан нисбати пайдоиши конҳои канданиҳои фоиданок. дар ана ҳамон мушкилиҳо масалан кӯшиш карданд ҳамин рисоларо ба анҷом расонанд ва ҳатто фарзияҳои хубам пешниҳод намуданд нисбати паҳншавии ин минерал. ва хушбахтона соли 2006 дар ҳамин ҷо рисолаи номзадиашонро дифоъ карданд ва соҳиби унвони номзади илмҳои геология ва минералогия гаштанд. аз соли 2006 сар карда дар якҷоягӣ бо олимон ва мутахассисони донишгоҳҳо ва институтҳои Олмон, Чин, Амрико ба омӯзиши геологияи регионалӣ ва геодинамикаи минтақаи коллизионӣ машғул ҳастем ва ба натиҷаҳои бештар хубам ноил шудем. ва ин корҳои муштарак буд, ки зиёда аз 10 мақолаи бисёр сатҳи баланд ба таб расид бо забони англисӣ, бо забони хитоӣ алҳол чоп шуданд. тоҷикистон кишвари кӯҳистонӣ буда 93% қаламрави онро кӯҳистон ташкил медиҳад, ки ин кишварро коршиносон озмоишгоҳи кушодаи табиӣ меноманд.
бо дар назардошти имконоти мавҷуда имкон аст ки дар онҳо тадқиқоти илмии геологиро ба роҳ монд. илҳомҷон ои маҳмадзода бошад аз ин имкон бештар истифода намуда корҳои илмии омӯзишии худро ба анҷом расонид. тоҷикистони худ бисёр кишвари кӯҳӣ аст. бояд қайд кард ки ин худ як лабораторияи кушодаи табиӣ аст ки олимони тамоми дунёро ба худ ҷалб кардааст. яъне ки бояд қайд кардем, агар бо забони геологӣ гӯем, тамоми он даврабандие ки геологие ки ҳаст дар тоҷикистони мо дар ҳамон буришҳо дида мешаванд. яъне ки тамоми олимон бештар кӯшиш мекунанд ки ҳамун сар карда аз давраи архир ки якчанд миллион сола дар бар мегирад то давраи навин омада ҳамин омӯзишҳо ҳамин таҳлилҳоро гузаронем ва вобаста ба сохти замин, яъне ки хулосабарорӣ карда шавад. паҳншавии конҳои аметистро ки ҳамчун санги ороишӣ аст дар тамоми манотиқи тоҷикистон омӯхтанд. паҳншавӣ, шароитҳои пайдошавӣ ва дигар зарурияте ки нисбат ба кони аметист дошт аз худ карданд ва ҳамаи ин маводро ба таб расонданд. дар омӯзиши конҳои кандании фоиданок мо истифода мебарем аз усулҳои минерологӣ, яъне ки бештар дар пешбурди корҳои ҷустуҷӯӣ, корҳои банақшагирӣ, корҳои иқтишофӣ бештар ҳамун геологон ниёз доранд ба ёфтани маҳакҳо, ба ёфтани меъёрҳои ҷустуҷӯи конҳои кандании фоиданок. яъне ки мо бо истифода аз усулҳои минерологӣ, бо истифода аз усулҳои термобарагии химиявӣ, бо истифода аз усулҳои геологӣ, яъне ки мо муайян карда метавонем ки ҳамун маъдани лозима дар кадом стадия, яъне ки дар кадом марҳилаи сахтшавии ҳамун конҳои канданиҳои фоиданок ҷойгир аст. яъне ки ҳамун минтақаҳои бои маъданро мо метавонем муайян кунем бо истифода аз ҳамун усулҳое ки мо истифода мебарем. яъне ки бо дигар бисёр усуле ки дар тамоми ҷаҳон истифода мебаранд, ин усули термобарагии химия аст. яъне ки омӯзиши фишор, ҳарорат, яъне ки намакнокӣ ҳамун минералҳо. агар ки мо тавонем ки дақиқ кунем вобаста ба омӯзиши ҳарорати минерал, мо метавонем яъне ки градиенти палеотемператури маъданро муайян кунем ва пешакӣ гӯем ки маъдан дар кадом қар ҷойгир аст. ба истифода аз усулҳои навин пайдоиш ва инкишофи қишри замини масалан тоҷикистон аз ҷумла бадахшони кӯҳӣ ё ки ба забони геологӣ помир машҳур аст, омӯзиш гузарониданд, таҳлилҳо гузарониданд, бевосита худи ои маҳмадзода ширкат варзиданд, чӣ дар дохил ва чӣ дар берун. акнун корҳои пажӯҳиши ин олими ҷавонро ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфтанд ва ӯ миёни дигар олимони соҳаи геология шинохта гардид. худи илҳомҷон аз ин ҳама нерӯи тоза гирифту боз иқдомҳои ҷадидеро пеш гирифтааст. муҳимтар аз ҳама, ӯ тавонист нақши худро дар муаррифии геологони тоҷик дар ҷомеаи ҷаҳонӣ гузошта бошад. бештар корҳои илми тадқиқоти муштаракро ман дар институти геологияи академияи кӯҳии донишгоҳи техникии фрайберг тӯли 6 моҳ кормои илми тадқиқотӣ гузарондем дар доираи тектоника, дар доираи геологияи сохторӣ, дар доираи геодинамикаи бадахшони кӯҳӣ. бояд қайд кард ки як барномаи дигар доштем вобаста ба омӯзиши сохти қаҳрии тоҷикистон ва вобаста ба ин барои коркарди маълумотҳо тӯли чанд муддат 2 сол пайи ҳам якмоҳӣ дар маркази илмҳои омӯзиши замин дар лаборатория корҳои илми тадқиқ гузарондем ва бояд қайд кард ки вобаста ба омӯзиши ҷинсҳои кӯҳии метаморфӣ тӯли 3 моҳ дар институти омӯзиши пуштакӯи тибети академияи илмҳои ҷумҳурии мардумии чин корҳои илми тадқиқотӣ ба сомон расонидаем. ва бояд қайд кард ки дар баробари ин дар якчанд конференсияҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда ва маърузаҳои илмӣ намудем ба монанди дар австрия, дар олмон, дар ҷумҳурии мардумии чин, дар давлати туркиё баромадҳои илмӣ намуда оиди корҳои илми тадқиқотӣ суханронӣ намудем, яъне ки ҳамон маърифӣ намудем он корҳои илми тадқиқотие ки дар институт гузаронда мешавад ҳам маърифӣ намудем. Он работоспособный.
ӯ кордони хуби соҳаи худ аст. мо якҷо дар чандин конфронсу чорабиниҳои дохилу хориҷ ширкат доштем ки аз касбияташ ба хубӣ иттилоъ пайдо кардам. аз солҳои 2006 сар карда дар лоиҳаҳои бузурги байналмилалӣ моро ҳамроҳӣ карда истодааст ки ин аз муваффақияти Илҳомҷон Оимаҳмадзода дарак медиҳад. ҳоло Илҳомҷон талош дорад то пойгоҳи асосии озмоишгоҳи замонавиро дар Институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология таъсис намояд ки аз ботаҷрибагии ӯ боварӣ дорам ки нишонаш ҳадафрас хоҳад буд. ҳоло Илҳомҷон бо вуҷуди ҷавон буданаш роҳбарии Институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба уҳда дорад. имрӯзҳо шогирдони зиёдеро ӯ дар ҷойда интихоб кардааш роҳбаладӣ мекунад, то онҳо низ тавониста бошанд муваффақият ба даст оваранд. манучери шодибекзода яке аз шогирдони Илҳомҷон аст ва ӯ ҳоло дар кори худ муваффақу комёб гаштааст ки ин ҳамаро дар роҳнамоии устоди кордонаш медонад. соли 2009 то инҷонӣ кор карда истодам ва бо ҳамин микроскоп аввал кор мекардем. Истоиста чизоти рентгении дронсеро ба кор даровардем, системаи автоматизатсия шинондам ки дар ҳамн блоки сиёҳ дида мешавад, ҳамонро шинондем. ҳозир масалан вақташ ба агар як ҳамун намунаро бар ҳисоб кардан вақти бар зиёд дар кор мешуд ва коғази бисёр сарф мешуд. ҳозир коғазу ин чизо дар кор нест, ҳамаш дар экрани компютери бароварда мешавад ва ҳамчун ба системаи автоматӣ ҳисоб карда бароварда мешавад ва маълум кардан мумкин аст ки масалан кадом намуна аст, кадом ҷинси кӯя аст ё ки минерал, ҳамонро маълум карда. шогирдонро аз тарбия мекунанд, чӣ дар дохили ҷумҳурӣ, чӣ берун аз он. шогирдони зиёде доранд ҳам дар дохил ва ҳам аз берун. инам ба фикрам на балки барои муассисаи мо ки ҳамчун муассисаи илмӣ мебошад, барои ояндаи Тоҷикистон як ҳиссаи хеле бузургӣ мебошад. Илҳомҷон Оимаҳмадзода тасмим дорад боз чандин корҳои илмиву тадқиқотии соҳавиро ба итмом расонад. бо ин кораш мехоҳад собит намояд ки геологони тоҷик низ имкон доранд худро на танҳо дар дохил, балки дар хориҷи кишвар низ муаррифӣ созанд. самтҳои асосие ки боз дар оянда мехоҳем ки дар Институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология ба роҳ монем, ин бештар яъне ки тадқиқот гузаронидан дар доираи геологияи регионалӣ, дар доираи тектоника, дар доираи геодинамика ва бояд ки мо бештар боз ҳам хубтар, боз ҳам нахтар сохти геологӣ, яъне ки минтақаи худро аз худ кунем. чӣ хеле ки мо медонем Тоҷикистони мо дар минтақаи бархурди, яъне ки дар зонаи коллизионӣ, дар минтақаи бархурди дута плита қарор дорад. аз ҷиҳати геологӣ, аз ҷиҳати сохторӣ бисёр як минтақаи мисол барои олимон, барои геолого як минтақаи мисол як лаборатория гӯем табиӣ хуб аст ва ният дорем ки ҳамин корҳоро боз давом бидиҳем ва дар ин замина бештар кӯшиш намоем ки тайёр кардани кадрҳои ҷавон, ба хотире ки бояд ки кадрҳои ҷавоне ки мо тайёр мекунем бояд сатҳшон бисёр сатҳи баланд бошад, ки онҳо тавонанд ки геологияи тоҷикро дар тамоми дунё маърифӣ намоянд. омӯзишу тадқиқоти илмӣ дар бахши геология ва канданиҳои фоиданок аз он нақшаҳоест ки пайваста пайи амалии он Илҳомҷон Оимаҳмадзода талош мекунад. ҳадафҳояшро ӯ нишонрас медонад ва итминон дорад ки роҳи интихоб кардааш ба нафъи миллату давлаташ аст.